салом. Вақтҳои охир худованд бисёр ба ман дар дили ман мегузорад, ки он чизе ки вай дар ҳаёти ман кард, ман ба дигарон нақл кунам. Барои он ки худованд ҳамаро дӯст дорад ва мефаҳмад, ки одамо дар ҳолати вазнин зиндагӣ мекунанд, вале барои онҳо худованд роҳи халосӣ аз ҳамин бори дӯши вазнин дорад. Барои ҳамин ҳозир ба ёдам омад як чизе ки худованд дар зиндагии ман кард. Ҳамин буд, ки малакай дар бораи мӯъҷизаи якум гуфта дода будам, лекин боз баъд аз ҳамон ки рӯй дод, хай аз ёдам бисёр чиз баромад. Як рӯз аз тарафи қишлоқи мо ба тарафи шаҳр мерафтам. Аз боло раҳи мо поё мефуромад ба раҳи Калон, аз қишлоқ то раҳи Калон. Ва аз раҳи Калон бояд ки автобус ҳар якун солҳои 1994 ҳар вақт аз тарафи Тошканд, тарафи Хуҷанд автобус мегузашт. ҳар рӯз акнун. Ҳамон вақт ба фикрам аллакай камтар шуда буд. Ба аллакай аз қишлоқ то ҳамун раҳи Калон фуромадем, тақрибан ним соат роҳ, як соат роҳ. Баъд ҳамин истодем, ки ҳамунҷо чандта милиса истодагӣ буд. Гуфт, ки не, имрӯз автобус намебиёяд, имрӯз автобус отказ шудагӣ. Намедонам барои чӣ ҳамун рӯз автобус намешад гуфтанд. Баъд ман ҳамин як бор ду бор ду тараф нигоҳ кардам, ки аллакай ҳамаи занҳое ки буд дар автобус, духтаро занҳо, ҳамин хешу табораша шиносаша дар ҳамун деҳаи наздик рафта гум шуданд. Ман якта худам байни бисёр мардою бачаҳои ёш мондам. Ҳамин хе худам ганда ҳис кардам. Ба гуфтам, ман чӣ хел кунам ҳоле? На Хуҷанд рафта метонам, на қишлоқ. Қишлоқ ба агар баргаштанӣ бошам, қабати ҳамин мардо ба чӣ хел бармегардам? ҳамин хел фикр ба мондам. Баъд ҳамун як мӯъҷиза ки шуда буд, аллакай дар ёдам буд. Як бора гуфтам, ки ту мӯъҷизакор ку Исои Масеҳ, илтимос як мӯъҷизаи дигар нишон те. Ҳозир ман ҳамин ҳолат бурор, ман намедонам, на ин роҳ, на вай роҳ. Гуфтанд, ки на автобус мешад, на онҷа. ҳамина гуфтам, ки дар даруни дилам ҳамин фикра кардам, ки 5 дақиқа баъд аз 5 дақиқа ҳамин милиса дута чашмаш калон калон кушодагӣ мегӯяд, ки ин автобус акуҷо? Ха худованд медонист, ки ман пеш аз он ки ман талаб кунам, пеш аз он ки ман гӯям, худованд аллакай медонист. Вай тайёр кард. Автобус омад. Автобус аз Тошканд Хуҷанд мерафтаги автобус омад. Даруни автобус ба занҳо буд. Ман шиштам ва то Хуҷанд омадам. Ин як боз мӯъҷизаи дигар шуд. ҳамин мӯъҷиза ки шуд, баъд ҳама вақт ягон мушкилӣ шавад, ягон ҳолати танг ба меафтидам, мегуфтам, эй мӯъҷизакор Исои Масеҳ, ёрдам те. ҳамин хе тап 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 корам барор меёфта. Як рӯз сонӣ хай мобайн чанд вақт гузашт, як сол ба фикрам гузашт. Ман аллакай университет ба дохил шудам, дар университет мехондам, ки як рӯз гӯед амихе балкон ба истода дилам буғз кард, дилам танг шуд. Ман гуфтам, ҳамин ҳаёт мебинам, ки гирду атроф ҳамихе бисёр чӣ хел гӯям, порахӯрӣ, ришват, ҳама ҷо расвокорӣ. Ман гуфтам, худо, ҳоли ҳаёти ман, ояндаи ман чӣ мешуда бигӣ бошад? Падару модари ман одамони оддӣ, ягон одамои шинос надорам, пули калон надорем, университета хонам ҳам кор ёфта метонам ё не? Умуман ҳаёти ростӣ, ҳаёти ҳақиқат, ҳаёти худо ту куҷондаӣ? Гуфта ҳамихе савол додам. Аз таҳти дил саҳарӣ ҳамихе осмонба нигоҳ карда гуфтам да. Баъд аз обед аз университет ки баромадам, як ҳамкурсам буд. Ман гуфтам, биё якҷоя Қайрақум мерем. Вай аз тарафи Қайрақум буд ва ман дар ҳамон шаҳр холаам зиндагӣ мекарданд. Баъд ҳарду мо якҷоя баромаданӣ шудем. ҳамин дар истгоҳ вақте ки меистодем, вай гуфт, биё як ҳамкурси дигар ҳам ҳаст, ҳамура пойда истем, якҷоя мерем. гуфтам, хай майли. Ман вай ҳамкурси моро намешинохтам. ва мехел дурам дароз интизор шудем вай ҳамкурса моро. Одатан ман ҳеҷ касро инқадар бисёр интизор намешудам. Намедонам, ҳамин худованд ҳамин хел кард, ки ман ҳамунҷо истодам. Набошад чанд автобус гузашт аллакай. Мерафтам.
хай баъд охир намедонам ки кити вай гап зад, ки кити буд, як бора омад вай истгоҳ, ба вақте ки ҳар се мо истода будем, ба як духтар омад. Ҳамин духтар ки омад, ҳамун ҳамкурсӣ ки мо интизор будем, ҳамуро мешинохтааст. ба як ҷои онҳо гап задан, ҳамин фақат шунидам номи Исои Масеҳ. Ман гуфтам, шумо дар бораи Исои Масеҳ гап мезанед? Ман мешиносам, ҳамин нома шунидагӣ будам, хай нагуфтам мӯъҷизаҳои Исо кардагӣ. Ба ҳамун духтар гуфт ки ҳа, мо як маҷлис дорем, агар мехоҳӣ биё. гуфтам хай рафта бинам чӣ гуфтам. Баъд пагоҳи рӯз, пагоҳаш ба ману ҳамун ҳамкурсама ҳарду моя даъват кард ҷои маҷлисашон ба. гуфтам чӣ хел ҷоҳ бошад. Гуфта рафтам. Ба вақте ки рафтам, ҳоли ҳамун вақт ман фикр накардам ки чӣ хел саҳарӣ ман дуоди дилам ба Худо баромадагӣ буд ва аллакай баъд аз обед бегоҳӣ наздик ҳамин духтар маро даъват кард. Рафтам, як маҷлис будааст дар ҳамун вақт вай будан хонаҳои маданият. Хонаҳои маданият ҳамин хел хушрӯй, оростагӣ ва иҷора гирифтагӣ буданд. Ба ҳамунҷо даромадам, хай якта саҳна будааст, стулҳо буданд, курсиҳо болояму. Ҳамунҷо чанд одамо буданд, маҷлис ба иштирок кардам. ҳамин одам оддӣ, либосҳои оддӣ пӯшидагӣ, ягон хел либоси махсус нест. Ба ҳамин китоби инҷил гирифта хондан, ҳамин хел гапҳои зур буд ҳамунҷода. Дар ҳамун китоби инҷил ҳамин хел гапҳои зур буд. Сонӣ бо сурудҳои ҳамин хел хушрӯй барои Худованд хонданд. Сурудҳои ин хел бемаънию беақлу бевай не. Сурудҳои хушрӯй, чӣ хеле ки барои модар мехонанд, барои падар мехонанд, барои Худованд хонданд. Ҳамин хел маъқул шуд. Анасонӣ вай карданд. Як чиз боз маъқул шуд ки аз ҳар хел миллато одамо буданд, лекин ҳама якдигариш бо як меҳру муҳаббат нигоҳ мекарданд. Ман ҳайрон шудам, ин чӣ хел ҷо будааст, ин хел маҷлис аҷоиб будааст гуфта. Баъд мерафтагӣ шудам ҳамон маҷлис ба. Вале як чизе ки хай дӯсто пайдо кардам байни ҳамон маҷлис ба, лекин ҳақиқатан ҳис кардам, фаҳмидам ки ҳамун дуое ки ман кардагӣ будам, Худованд шунид. ҳамун рӯза худаш ман гуфтам, э Худо, кани роҳ мақсади ҳаёти ман чӣ охир? Гуфта дуо кардагӣ вақтам ҳамин роҳ ба Худованд мара раҳнамоӣ кард ба бегоҳӣ ҳамун рӯз. Ва баъд видеои оянда ба боз мегӯям дигар мӯъҷизаҳои ки Худованд кард ва барои чӣ ман боварӣ дорам ки ин роҳи ки Худо маро овард. хайр, видеои дигарро ҳам тамошо кунед. Агар мехоҳед ки ҳар видеое ки дохил кардем шумо хабар дошта бошед, метавонед ба қавли рӯсо записаться ё ин ки сабт карда метавонед.